қиссаи тошбӣ. тошбӣ соҳиби ду фарзанд аст. ӯ бори аввал соли 1999 оиладор шуд. орзу дошт ки оилаи хушбахт барпо намояд, аммо издивоҷи ӯ ҳамагӣ 3 сол давом кард. шавҳари ӯ муҳоҷири меҳнатӣ буд. фарзанди якуми тошбӣ дар издивоҷи аввали ӯ ба дунё омад. баъд аз ҷудошавӣ тошбӣ ба хонаи волидайни худ баргашта дар он ҷо тақрибан 10 сол зиндагӣ кард. каме баъд соли 2009 тошбӣ бори дуюм оила барпо намуд. шавҳари дуюми ӯ низ муҳоҷири меҳнатӣ буд, аммо оилаи онҳо ба таври расмӣ қайди давлатӣ надошт. онҳо танҳо никоҳи динӣ доштанд. дар ин издивоҷ тошбӣ соҳиби ду фарзанд гардид. каме баъд аз бозгашт аз муҳоҷират шавҳари ӯ муноқиша оғоз карданро сар кард. ба тошбӣ даст боло кард. соли 2016 оилаи онҳо пароканда шуд. барои хӯронидан ва пӯшонидани оилаи худ тошбӣ дар корҳои мавсимӣ аз қобили ҳосилғондорӣ ва чиндани пахта фаъолият мекард. ӯ дигар манбаи даромад надошт. шавҳарони собиқи тошбӣ барои фарзандон нафақа пардохт намекарданд. тошбӣ тасмим гирифт ки аз онҳо нафақа ситонад. дар ҷараёни талаб намудани нафақаи фарзандон ба тошбӣ ҳуқуқшиносони ташкилоти ҷамъиятии чашмак кӯмак намуданд. ҳамчунин як қисми лоиҳаи иттиҳодии аврупо ва юнисеф кормандони ташкилоти мазкур ба кӯдакон ва оилаҳои зери таъсири муҳоҷират кӯмак мерасонанд. кормандони лоиҳа барои супоридани ариза ба додгоҳ ба тошбӣ кӯмак расониданд. инчунин ҷиҳати ситонидани нафақаи фарзандон ба ӯ маслиҳати ҳуқуқӣ расониданд. бо кӯмаки лоиҳаи мазкур инчунин тошбӣ дар маркази таълими калонсолон дузандагиро низ омӯхта соҳиби мошинаи дарздӯзӣ гардид. баъд аз омӯхтани касбу ҳунари нав тошбӣ даромади доимӣ пайдо кард. ҳоло тошбӣ орзу дорад ки баҳри гирифтани маълумоти олӣ ва касби хуб ба фарзандони худ кӯмак расонад.